аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ. Меҳрубон. ҳикоя. вай рӯи ҳамон кад ки модараш 2 ҳафта пеш як сапедадам аз хоб бедор нашуд, кафи дасти рост зери сар мурда буд. тарҳи рӯяш аммо ҳеҷ ба мурда намекашид. пиндор чашм пӯшонидаву дунболи кадом орзуи ширин рафта буд, ки орому осуда ба назар мерасид. низ дар кунҷи лабаш табассуме нишаста буд, ки мегуфтӣ ба ҳоли онҳое ки ба болинаш омада буданду бо ҳайрату ҳаяҷон ба рӯяш менигаристанд ришханд мебурд. он гуна ки зиндагиаш ба зиндагии ҳеҷ касе дар ин шаҳр намемонист. маргаш низ ӯро аз инҳо ба дур мекашид. меҳрубон ном буд ӯро. ба ҳамроҳи модар дар ошёнаи сеи бинои нӯҳошёнае дар ғарби Душанбе ба сар мебурд. падараш замони мактабхонии мо мурда буд. меҳрубон монанди ҳама кӯдакони дунё саргармиҳову саркашиҳои худро дошт. ба рӯзгоре ки кӯдакистонро гузоштаву ба дабистон омад, одати аҷиб пайдо кард. ошиқи танга гашт. агарчанд мо дар як гузар мезистему дар як синф мехондем, то рӯзҳои ошкор гаштани тангадӯстиаш ба ӯ наздик набудем. меҳрубон 3 сол бо мо дар як синф хонд, баъд мактабро тарк кард. дар ин 3 сол низ аз хондану навиштан, агар зери варақи дафтар гузоштани тангаву аз рӯ бо қалам шакидану сураташро ба пайдо овардан, чизи дигареро ёд нагирифт. ҳангоми дарс ба муаллим гӯш намекард. аз паси партам мехист, варақи дафтар дар даст назди бачаҳо мерафт ва нақши тангаҳои он ҷо пайдо кардаашро таъриф мекард. зеро ин корро ба гунае озодаву зебо мекард, ки мегуфтӣ рассоми чирадаст аст. боре дар рӯзҳое ки одати аз паси парта хистану дар синф гаштани меҳрубон ба авҷ расида буд, падарашро ба мактаб оварданд. он вақт мо нав аз синфи 2 ба синфи 3 гузашта будем. вай марде таҳамтану хандонрӯву озодапӯш буд. мегуфтанд одами калон асту мошине ҳар рӯз аз хона ба кору аз кор ба хона мебараду меорадаш. аз падарони мо касе ин имтиёзро надошт. барои ҳамин пас аз ин рухдод бачаҳо ба меҳрубон ба чашми дигар нигаристанд. ҳарчанд аз пас ӯро девона мегуфтанд, дар ҳузураш забон нигоҳ медоштанд. бархе бо ҳавасу баъзе бо ҳасад ба вай нигоҳ мекарданд. ман низ пас аз ба мактаб омадани падараш ба меҳрубон наздик шудам ва дидам, ки ӯ ба ин ҳама бепарвост. ҳеҷ гоҳ ғамгину хашин намешавад ва низ монанди мо дашном намедиҳаду бад намегӯяд. гӯё танаш ин ҷо дар дуньёи мову рӯҳаш дар дуньёи дигар мегашт. ба мактаб омадани падари меҳрубон рухдодҳои ёдмоне ба дунбол овард. дар синфи мо Доро ном бачаи тунхуву тунгӯ буд, ки рафтору гуфтораш ба чашми мо монанд ба бузургсолон метофт ва гоҳе агар кадоме ба меҳрубон сахт мегуфт, ба ҳимояташ бармехост. боре дидам ӯро канор кашидаву чанд танга рӯи каф гирифта буду мегуфт: пули коғазӣ биёру инора гир. меҳрубон бо ҳавас ба тангаҳо менигарист. пули коғазиро аз куҷо ёбам? Доро пасу пеш нигоҳ карда афзуд: аз киссаи падарат? андак пас бачаҳои дигар низ аз паси Доро рафтанд ва дар синф шумори онҳое ки дар кисса пулҳои 10 сума доштанд афзудан гирифт. ин коғазҳои сурхранги зеборо бар ивази тангаҳои симрангу зардранг меҳрубон меовард. тангаҳои симранг ягон ба чашм мехӯрданд. аксар пашизҳои зардак буданд. коғазҳои сурху наву оҳарӣ садои гӯшнавоз доштанд. бӯе фораму вежа аз онҳо ба машом мезад. дар вуҷуди кас ҳисси тавонои шаҳват бедор мешуд. ва агар боре рухдоди аҷибтаре пеш намеомаду ӯ ба таври ҳамеша аз мактаб намерафт, шояд ман низ ба дасти васваса фиребаш медодам. он рӯз ҳангоми танаффуси калон, ки то ба 15-20 дақиқа мекашид, дидем меҳрубон сар сӯи осмон аз ҳавлии мактаб баромад. нахуст ба чӣ пайванд доштани ин кори ӯро нафаҳмидем. андак пас дар фарознои осмон ҳавопаймои симгунро дидем, ки хатте сапед ба дунболаш зуд мерафт. меҳрубон пиндор аз ҳамон
пайроҳаи ҳавопаймо андохта гом мемонд, ки ин гуна сар ба осмон рафту рафт, то саранҷом дар лойхонаи хиштрезҳои маҳалла фурӯ рафт. садои ханда дака бар фалак зад ва рӯзи дигар падари меҳрубон боз ба мактаб омад. муаллим ба ӯ гуфт: худо накарда рӯзе писаратон дар об ғалтаду. мардак давоми ҳарфи муаллимро нашунид, аз дасти меҳрубон гирифт ва хондани ӯ бо ҳамин ба поён расид. дунболи аз мактаб рафтани меҳрубон ман ӯро гаҳгоҳе медидам, ки сархам ин суву он су мегашт, гӯё чизе ҷустуҷӯ мекард. ҳангоме ки рӯбарӯ мешудем, меҳрубон даҳон пур мекард, вале фаромӯше аз ёдаш меомад, ки ба даврубар менигарист ва ҳамон гуна хамӯшу сархам дур мерафт. аз шумори ҳамсояҳо ва ҳамсинфҳои меҳрубон танҳо ман будам шояд, ки ба ӯ бо чашми ҳақорат нигоҳ намекардам. аз худ кам намедидам, ба содагиаш намехандидам. вале сабаби тарсу парешонии меҳрубон замоне маълум гашт, ки рӯзе дидан бинияш варамидаву нафаскашияш дам ба дам душвор мегашт. падараш ӯро дар ҳамон мошине, ки ҳар рӯз ба кораш мебурду меовард, нишонда ба бемористонаш бурд. пизишкон аз сурохии бинии меҳрубон як тангаи дутина берун кашиданд. меҳрубон ба пурсукови духтурҳо, ки аз ин рухдоди гӯшношунид ҳайрон монда буданд, мегуфт аз тарси падар тангаро дар сурохии бинӣ пинҳон кардааст. ин кор пас аз он рух дод, ки боре падараш аз кӯча омадаву дид, ки меҳрубон рӯи фарш ба дил хоб асту симе дар даст саргарми аз роғи тахтаҳо берун кашидани чизест. вай он гуна фурӯ рафта дар кораш буд, ки аз омадани падар пай набурд. андак пас падар дид, ки писар аз зери фарш ягон тангаҳои зардро берун мекашид. ин ҳодиса замони ба авҷ расидани ҷунуни тангадӯстии меҳрубон рӯй дода буд. вай барои он ки ёди ширини танга таркаш накунад, чораҳои аҷибу ғарибе меёфт ва яке аз ин он буд, ки тангаҳоро дар ҷоҳои дастнорас пинҳон месохт ва ҳангоме ки ба ҷустуҷӯ мерафту бо азобе алим ба даст меовард, кайф мекард. даст ба домани фараҳу шодӣ мезад. он рӯз падар ӯро дар чунин ҳол дарёб кард ва нохоста сабраш сар омаду аз паси гиребонаш дошта тунд боло бардошт, кашидаи обдор ба рӯяш зад. як бори дигар дар дастат танга бинам, дар таҳхона ҷо мекунам, каламушҳо мехӯрандад. пас аз ҳамин таҳдид меҳрубон тангаро дар сурохи бинияш ҷо кард ва падар шояд аз паёмади бади дахл ба кори ӯ андешид, ки даст аз таҷовуз кашид, девонагиҳои минбаъдаи писарро надид. соле ки мо ба синфи 6 гузаштем, падари меҳрубон мурд ва дигар имкони тангаҳои зардро ба даҳсумаҳои сурхи хушбӯ иваз кардан аз дасти ҳамсоябачаҳо низ раҳо гашт. меҳрубон бо модараш танҳо монд. замони зиндагии падар модараш хонашин буд, вале инак дар куҷое хошарӯбӣ мекард. ӯро мо танҳо пас аз марги падари меҳрубон дидему шинохтем. зани резапайкару лоғарандон буд, ба овозе нарму маҳин, ки ҳангоми гуфтугӯ нигаҳ ба рӯи кас намебурд ва аҷибтар аз ин, ҳар гоҳ ки имкон меёфт, ба сифат кардани меҳрубон мепардохт. ин кори ӯ барои пӯшонидани кадом камбудии писар набуд. на, муносибати вайрони одамон ба меҳрубон ӯро парешон месохт ва ӯ аз ин роҳ хатои онҳоро ислоҳ кардан мехост. модар дар рафтору гуфтори писар чизе нодуруст намедид. аз он ки вай монанди ҳамсолон мактаб нахонд, ӯро наумеду ғамзада намекардин. баръакс, дар гуфтугӯҳои миёни ҳамсояҳо, дар суру сугҳо бо сари баланду бовар аз писару бартариҳояш ёд мекард. шояд ҳамин кори ӯ ба чашми одамҳо аҷиб метобид, ки мегуфтанд меҳрубон девонагиҳоро аз модар ба мерос бурдааст. вале ман медидам онҳо сахт меҳрубонанд. ҳангоме ки ҳамроҳанду мегӯянду мегиранд, ончунон дар якдигар фурӯ мераванд, ки пиромунашон чизе намебинанду дарк намекунанд. мо поя по ба марзи ҷавонӣ мениҳодем. дунёи даврубарро аз гунаи дигар медидем. раҳ ба ҷаҳони эҳсосу андешаҳои гунагуна мебурдем. маззаи бурду бохту наумедиву шодиро мечашидем. ҷаҳони покизаи оганда аз шодиву фараҳи кӯдакӣ
ба таври ҷовидон аз даст мерафт. меҳрубон аммо ҳамон кӯдак буд. ҳирсу ҳасади одамҳову фитнаву фасоди дуньёро намедид. танҳо ин ки пас аз марги падар роҳи дигари тангаёбӣ барояш кашф гардид. вай инак аз пагоҳ то бегоҳ дар партовҷоҳову хокрӯбаҳо мегашт, шиша ҷамъ мекард. шаб дар обшанги хонаашон мешуст, субҳ дар занбил меандохту ба дукони шиша мебурд. дукондор ба шишаҳо аз 5 то 10 тин нарх мемонд. меҳрубон хушбахт буд. ҳамсояҳо ва ҳамсинфон ноаён ӯро азёд мебурданд. ҳатто агар дар наздашон ҳам буд, пиндор намедиданд ки ба гуфтугӯ намекашиданд. шояд инро сабаб ҳамон дуньёи ширини кӯдакиро нагзоштану ба ҷаҳони хашини мо ворид нагаштани ӯ буд. аз ин рӯ чун зоғи аъло дар селаи зоғҳои сиёҳ менамуд. дар асл на мо ӯро, балки ӯ моро раҳо карда буд. ба суру суг меомад, вале ба маҷлиси ғайбату шаҳвати мо ҳамроҳ намегашт. касеро маҳкум намекард. ҳамон табассуми хоси худаш гирди лаб чанде менишаст, сипас номаълум мехисту мерафт. инак мо донишгоҳу омӯзишгоҳро ба поён оварда, хидмати аскарӣ карда зиндагии худро сохта будем. меҳрубон ҳамон партовҳову хокрӯбаҳоро мегашту шиша ҷамъ мекард ва низ чун пешина ба маҷлису маъракаҳо меомад. аз шумори ҳамсинфҳо доро ки даврони кӯдаки тангаҳои зардакро ба даҳсумаҳои сурхи аз кисаи падар овардаи меҳрубон иваз мекард, имрӯз низ гаҳгоҳе бо пурсуковҳои таҳдор ба ӯ дар меафтид ва ҳам ба саҳнаи мазоҳаш мекашид. боре дар суре май хӯрдаву маст гашт ва ба меҳрубон ки аз канори маҷлис моро нигоҳ мекард, рӯ овард. сомиёни азиз, шумо пораеро аз ҳикояи нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи меҳрубон шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.